Ва бубинед, ки ака Исомиддин меҳмон ҳастанд аз Ӯзбекистон, ҳам паҳлавон, ҳам човандоз. Шумо аз хона омадед, умед доштед, ки вақте омадан ғолиб мешавед? Акаҷон, ҳисоб надора. Съёмка ки, ту съёмка ки наша, съёмка ки. На. Оҳо. Оҳо. Нағз набор ку. Ана бубинед, дӯстони азиз. Гардон, гардон. Байрақ поён дай бугу. Ҳар нафаре ки ғолиб меояд, о! Бигардон. Ва ҳозир нафари ғолиб муайян мегардад. Лаҳзаҳои ҳассоси бозӣ буд, ба фикрам. Хуб, ҳозир нафари ғолиб муайян мегардад. Довар муаррифӣ мекунад он нафареро, ки дар ин бозӣ ғолиб гаштааст. Ва бубинед, ки муҳориба идома дорад. Ҳар нафаре ки тамошогар аст, ҳозир худашро дар болои асп эҳсос мекунад, баробари анамун човандоз. Гӯем, як эҳсосоти ҷолиб ӯро фаро гирифтааст. Ҳарчанд ки ӯ тамошобин аст, валекин эҳсосоти ҳаму вай бозингар дар ҳамо ҳам ҳаст, баробари ҳавай медавад, баробари ҳавай. Ҷамшед ака! Ҷамшед! Ака Ҷамшед! Бехатариро аз даст надиҳед ва ҷони худро эҳтиёт кунед. Ба кадом тараф мераванд? Хуб, дӯстони азиз, лаҳзаи ҳассостарини бозӣ аст. О! Хуб, довар шахси ғолибро. Хуб, дӯстони азиз, инҷо мо на танҳо бо човандозон ва балки бо мухлисон ҳам низ ҳам суҳбат мешавем. Салом алайкум, ака. Номи шумо чи аст? Хуб, акай Абдуллои Маъруф аз ноҳияи Хуросон, саломат бошанд. Шумо ба ин бозӣ бори аввал омадед? Бори аввал омадем. Бисёр бозии хуш аст, бозии шахов аст. Бисёр ҳама мухлисо ризо ҳастанд, розӣ ҳастанд. Хуб, акаҷон, шумо вақте ки ҳамин бозида омадед, ҳозир шумо чӣ ҳиссиёт доред? Ҳамин дар давидани аспо, мақсад гем, дар вақти ҳамин гирифтани буз шумо худтона чӣ хеле эҳсос мекунед? Шахсан ман, вақте ки як нафар муҳориба дорад, ман худам фикр мекунам, ки дар болои ҳамон асп ман рафта истодам. А шумо чӣ эҳсосот доред дар ин бозӣ? Чӣ хел хурсанд шудем, бузи зебо, чӣ хел ҳама розӣ аст. Бале. Хуб, шумо гуфтед, ки ин аввалин бозӣ аст ва шумо орзу доред, ки бар дигар бозиҳои ҳамин шавқовар, мисоли аспкашӣ, иштирок кунед. Албатта. Хуб, ба нафароне ки иштирок карда истоданд, чӣ гуфтани ҳастем? Ба он нафарое ки нестанд, иштирок надоранд, биёянд, наёянд? Биёянд, бисёр бузи соз маъқул шуд. Инҷа рафтам, ҳама ёр рафиқҳоро гап мезанам, ки бисёр бузи. Хуб, ин як расму оини аҷдодии мо аст, мо бояд идома диҳем ва ба наслҳои оянда низ расонем. И аз бобигии мо мондагӣ, аз қадим мондагӣ. Хуб, умуман шумо дар бораи анамин асптозӣ, човандозӣ чӣ маълумот доред, чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ягон сухане доред, ки мо савол надодем ба шумо? Сухан бисёр аст, бисёр сухан бисёр аст. Аспбозӣ иёро бобиби гузаштагимо медонам. Мада бисёр маъқул шуд, бисёр бад маъқул шуд. Бозӣ чӣ қадар зебо, ячи варзиш аст. Бале, ҳам дигар нафаронро метавонад, ки ба варзиш даъват кунад. Хуб, саломат бошед, ба шумо рӯзи хуш ва истироҳати хубро таманно дорам. Хуб, дӯстони азиз, рақобат идома дорад ва ғолиб ҳозир муайян мегардад дар ин бозӣ. Ва дӯстони азиз, ҳозир ғолиб муайян мешавад. Хуб, ин писарбача савори аспи сафед орзу дорад, ки човандоз шавад ва мисоли човандозони номдор ном барорад. Хуб, гуфтем, боз мегӯем, ки шарт солим нест, шарт тӯҳфа нест, шарт ном баровардани асп. Хуб, баъзе аз аспҳо ба дамгирӣ мебароянд, баъзе дигар давтоз доранд. Хуб, мухлисонро бинед, аз болои кӯҳ ба поён назар мекунанд, ки дар поён чӣ гап аст, кӣ ғолиб мебарояд. Тамоми инсонҳо имрӯз барои бозӣ омаданд, имрӯз барои тамошо омаданд, имрӯз барои ҳаловат гирифтан ва як рӯҳияи баланд гирифтан омаданд. Хуб, ин аспи сафед, чӣ гунае ки мебинед, бениҳоят аспи шух ва хуб, дӯстони азиз, мо бо ин нафарон як ҳамсӯҳбат мешавем. Ака, номи шумо чи аст? Акаи Садриддин, хуб, шумо аз кадом минтақа, аз кадом манотиқ барои бозӣ омадед? Шумо аз ноҳияи Хуросон. Асп чӣ ном дорад? Ҳамин аспе ки савор ҳастед. Аспи қирқ. Ягон бор ғолиб шудааст, ака? Ин бори аввал аст, ба фикрам, ба муҳориба мебарояд. Хуб, акаҷон, гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин барои човандоз, барои шахсе ки ба бозӣ меояд, дар мадди аввал, мисол гӯем, муҳим ҳамун солима гирифтан аст ё ки ном баровардани асп, ё ки ном баровардани ҳамун човандоз, кадомаш дар ҷои аввал меистад барои шахси бозингар? Ба фикр ман, ки бештари човандозҳо барои ном баров. Бале, бале, воқеан ҳам дуруст қайд кардед. Хуб, ба нафароне ки имрӯз ба бозӣ омаданд, чӣ гуфтанӣ ҳастед, чӣ орзу доред, чӣ таманниё доред? Ва дӯстони азиз, мо дар плани умумӣ тамоми майдон, мухлисон ва бинандагону иштирокчиёнро наворгирӣ мекунем. Баъдан дар бораи шахсони ғолиб омада аз наздик суҳбат хоҳем кард ва ба шумо маълумотҳои ҷолиб пешкаш хоҳем кард. Ва бозӣ хуб идома дошт. Ҳассос мебинем, ки ҳозир ғолиб муайян мешавад ва инҷо ҳар як нафар кӯшиш дорад, ки аспаш ном барорад, ғолиб шавад. Ва бубинед, ки муҳориба идома дорад ва барои як ғолиб, бубинед, чандин нафар инҷо талош варзида истодааст. Хуб, дӯстони азиз, бо диққат нигоҳ мекунем, кӣ ғолиб мебарояд. Хуб эҳтиёт беҳурматӣ накун мардум. Ҳар кас ки ғолиб баромад соҳиби тӯҳфа мегардад. Тӯҳфа муҳим нест. Музаффар! Лаҳзаҳои ҳассоси бозӣ аст. Ҳар нафар мехоҳад ки худаш ғолиб шавад, валекин нафари дигар аз нафари дигар кӯшиш мекунад ки бартариро ба даст оварда соҳиби ғолибият гардад. Ва бубинад ки ҳозир ғолиб муайян мешавад. Хуб бозӣ навъи дигар мегирад, ранги дигар мегирад. Аспо давида рафтанд. Хуб, ба фикрам нафари ғолиб бози муайян мешавад. Ба гуфти мухлисон, Файзалӣ аз Ойкамар ғолиб баромад. Ва боз сухани доварро гӯш медиҳем. Бубинед, як асп ба ду кас гардан намедиҳад. Ва дар охир савор шуданд. Хуб аспҳо бозиро оғоз карданд. Ин як лаҳзаҳои ҳассос аст ки мо меоем ба сӯи аспҳо, аспҳо яку як бора ба сӯи мо медаванд ва мо дар мадди аввал бехатариро риоя мекунем ва мо ҳам низ мегурезем, монанди аспҳо медавем. Салом алайкум ака, номи шумо чӣ? Акай Сафар, аз куҷо омадед ба бозӣ? Хуб, истиқоматкунандаи ноҳияи Хуросон, кадом деҳа, кадом ҷамоат? Саломат бошанд. Хуб, бори аввал аст ки ба бозӣ омадаед ё шумо човандоз ҳастед? Мешавад. Хуб, бале. Хуб, як суол дорам. Ҳамин барои шахси човандоз, барои шахси бозингар муҳим ана ҳамун тӯҳфа солим аст ё ки ном баровардани асп ё ки ном баровардани худи човандоз? Бале, ин ҳам як намуди варзиш аст, барои саломатии инсонҳо фоида дорад. Хуб, ба нафароне ки ҳозир дар ҳамин ҷа нестанд, тамошо намекунанд, намеоянд, шумо чӣ гуфтани ҳастед? Биёянд, наёянд, фоида дорад, надорад? Хуб, барои он нафарое ки дар бозӣ ҳастанд чӣ гуфтани ҳастед? Ба рақибони худ, ба он нафароне ки имрӯз барои муҳориба омаданд. Хуб, чандумин маротиба аст ки шумо дар ҳамин гуна бозиҳои човандозӣ, бузкашӣ иштирок доред? Хуб, ягон ҳолатҳое шудааст ки мақсад худи шумо наву дигар кас ба садама дучор шуда бошад? Мақсад мешавад ки асп бо инсон ҳуҷум кунад. Хуб, ба фикри ман ози анамин ҷое ки бозӣ ташкил шудааст, ҷои мувофиқ аст. Инсонҳо, одамо, тамошобино аз боло ва бозингарро дар майдони васеъ. Яъне бехатарӣ дар мадди аввал аст. Ҳар нафаре ки ташкилкунандаи ҳамин бозӣ аст, бояд аввал ҷои муайян, як ҷои бехатарро бояд таъмин намояд ки ҳамун шахсҳои иштирокчиам, бинанда ҳам, бозингарам осеб набинад. Хуб, ташаккури зиёд барои маълумот. Хуб, дӯстони азиз, ин аст акай Ибод. Аз куҷо? Аз ноҳияи Хуросон. Шумо табрик мекунем ки ғолиб баромадед дар бозӣ. Шумо аз хона омадед, умед доштед ки вақте омадан ки ғолиб мешавед? Яъне ба чӣ гуна боварӣ, ба чӣ гуна ҳиссиёт омада будед? Иншоаллоҳ, аввал Худованд худаш баромад кунем ҳар дафъа. Хуб, ин чандумин маротиба аст ки шумо ғолиб дастболо шудед? Хеле бисёр аст, намедонам. Ба фикрам ҳисоб надорад. Хуб, агар шумо бигӯем, ҳамин касби авлодӣ аст ё ки шумо авлодӣ аст? Аз кӣ ба шумо мерос мондааст? Устоди шумо падари шумо мебошад. Хуб, вақте ки шумо човандоз набудед, меомадед ҳамин майдонҳо тамошо мекардед, чӣ хеле ҳиссиёт шуморо фаро мегирифт? Худтона чӣ хеле эҳсос мекардед? Хуб, мақсад вақте ки ҳамун човандоз рафтеста, шумо тамошо бинед, шумо ҳам баробари ҳава ҳис мекунед, ки болоям асп доред, давидестед, қатъи ҳамун зиндагӣ доред, дар ҳолати ҳаваи шумо ҳам медуроед. Хуб, ба дигар нафароне ки айни ҳол дар бозӣ иштирок доранд, чӣ гуфтанӣ ҳастед, чӣ таманниё доред? Худованд ҳамада барор тия, иқбол тия, ҳамаам ранги мо баромад кунад. Хуб, мо ба якчанд нафар ҳамин суолҳоро додем, махсус ба шумо ҳам хостем ки савол кунем. Мақсади асосии шумо ҳамин гирифтани солим тӯҳфа аст ё ном баровардани худи шумо ё асп? Мо барои солим нест, барои ҳамин ном баровардан. Хуб, дар ин ҷо мо дар аввал ҳамсӯҳбат шудем, нафарона буданд ки аз Ӯзбекистон иштирок доранд. Шумо берун аз мамлакат, дар хориҷи кишвар ягон бор ҳунарнамоӣ кардаед? Иншолло ният ҳаст ки ба давлатҳои наздик, дӯсту ҳамсоя, ба он давлатҳое ки ҳамин расм оин ҳаст, шумо варча идома доданд. Ягон шогирд доред дар ҳамин човандозӣ? Чанд шогирд доред? Хуб, чӣ ном доранд? Аллакай ба майдон баромаданд ё ҳоле ки ҳоли дар майдон нестанд? Аспатон кадом аст? Хуб, ҳамин буроқ аспи шумо аст. Чанд сола аст буроқ? 8 сола ин аспи Сунатулло раис Абдурахмонҷонӣ. Э, саломат бошанд. Хуб, суоли охиронам ҳамин аст ки барои човандозӣ аспҳо ҳамааш муносиб аст ё ин ки аспҳои махсус барои човандозӣ аст? Як аспи хуб бошад, хуб. Аспи хуб, а? Ҳамаи асп мешаваду фақат уна бояд тарбия карда, дар ҳамун рӯҳия бояд аз кӯдакиаш. Хуб, мо ба шумо бурдбориро таманно дорем. Ин буд нафаре ки ғолиб баромаданд ва ин аввалин ғолибияти он кас нест ва шогирд ҳам дорад. Хуб, дӯстони азиз, мо чӣ гуна ки ваъда кардем бо нафарони ғолиб суҳбат мекунем. Ана ин аввалин нафар аст, мо суҳбат кардем. Хуб, чӣ гуна ки мебинед, дӯстони азиз, савори аспи сиёҳ. Ака, ному насабатон? Меҳмон Ӯзбекистондан. Ӯзбекистон асма. Ӯзбекистонда ки астми? Ному насабиз nima, акаҷон? Номиз nima? Хуб, ака Исомиддин меҳмон ҳастанд аз Ӯзбекистон, ҳам паҳлавон, ҳам човандоз. Бу отни ismi nima? Генерал. Хуб, дӯстони азиз, ин аспи сиёҳ ном дорад Генерал, аз Ӯзбекистон омадааст. Нечта nimasi bor, победаси bor? Yoki birinchi marta chiqishimi? Победа генерал bo'lgan, победasi ko'p. Хуб, дӯстони азиз, соҳиби асп мегӯяд ки рақобати бисёр кардааст ва бисёр муваффақ ҳам шудааст. Генерал аз Ӯзбекистон. Ташаккури зиёд, бародар, ба шумо муваффақият ва бурдбориҳоро орзумандем. Эҳтиёт мешавем ва бозӣ оғоз шуд, дӯстони азиз. Хуб, барои ҳама муваффақият. Оҳо! Ва дӯстони азиз, бубинед ки мардуми пеш Хуб, салом алайкум, ака, номи шумо чи аст? Хуб, бародар, марҳамат, номи шумо? Ака Душан, савори асп. Ин асп чӣ ном дорад, ака? Аспи Дулдул. Бародарони азиз, ин асп ном дорад Дулдул. Чанд муҳориба кардааст ва чанд бор ғолиб омадааст? Мешавад. Хуб, гӯем, барои ҳамин бозӣ, барои човандозӣ ҳамаи асп мешаванд ё ки аспҳои махсус ҳастанд? Бале. Бале. Шумо ба нафароне ки имрӯз ба бозӣ омаданд чӣ гуфтанӣ ҳастед, чӣ таманно доред? Хуб, ба назар мерасад. Ne bayram ne? Bayram bayram bayram. Чавандозои калон омад мегиранд. Ина Рустам Чавандоз ай Будиён. Ҳам мегирӣ? Ё ҳам амри бори ҳам тамошо мекунӣ? Хуш омадем канал Усмон ТВ. Ина бузкашӣ дар бо Аччӣ будай. Шумо шо шо шонда хайда. Тараф айка. Тарафи одамои наку бача. Майдон калони тараф биёр. 50 сомонӣ дора шавандоз айка. Ҳа шерайна. Мана катта чавандоз кикбозардан. Мана катта чавандоз тиг'оимон. Dambal. حرکت کن حرکت کن. Айка, куда ширинка, бача? Куда ширинка? Айни! Ты не кормят никуда. Böyle şavklı halkı da. Mana shu yerga pichgan suv sepganda, biroq aniq zo'r sevibdi. Yo'q, ana zo'r sevibdi. Ey Rustam, ey dadasi bugun. Gandom bilan. Ne so'kar Rustam, siz o'ling. Yo'q, ey kanalga tomosha qiladi, неудобно ular. Давай, давай. Ay Rustam! Rustam hojining o'g'limi? Sayfi Hoji. Hoji Xo'jamurodning o'g'li. Qayerdan? Budyondan. Ha, o'sha. Hamsoya bo'ladi. To'rding, ha. Hamsoya bo'ladi. Qo'lingni siqar Rustam bo'l. Oo! Hunartar şoke vardı. Ha. Ordu bir kesimli xot qo'ygan. O'shani ayt oxiriga dedim. Ha. Ина даачи бузи калон додай акай Ҷумабой. Лақабаш Ҷума кур будай. Хуш омадед ба канали Усмон ТВ. Инамира Ҷума гуфтаги як қалиқ бой додестай буза. Дар ачи будай. Ay vardı bunlar çalışıyordu. Chang bo'lib ketdi buraya. Эба, телефон қилib, Так гузашт. Намемонанд ша. Бигиш. Хеле бош. Блядь, заеба. Намезгара. Намемонанд. Ғайрат кард некин. Ҳозир Азами Ҳоҷи Ҷумъая чори серка як велосипед, Азами Раҳматулло 200 сомон пурбуд ноҳияи Вахш. Аз би Ҳоҷи Ҳоким Бобо. Аз бо номи ноҳияи Вахш Раҳматулло чоранда даво кард. Ҳамин аловка? Съёмка qilyapman. Ина чавандоз ба аспи қизил. Ова, ова, ова. Qo'yib bering siz. Ya bu davon, ya bu davon. Bizdan qamchi bo'ling. Hey, Abu Bakr, İsrakama dedik ya işte geldi. Talip! Bu da Eşonning qo'lida. Gaz Tayrayna da. Aki Toyirda. Tayraynan qo'lda eki. Tayraynan qo'lda, Tayraynan qo'lda. Tayraynan qo'lda. Hikmazarliq. Hayda Kikmazar hayda! Hayda hayda! Hayda Tayrayna hayda Toyir güzel. Haykı haykı! Hayda namem ona. Ah ketdi. Ayırma. Ки гуфт ака кира ном? Файзали, Файзали. Ина охирон аз Файзали қаллиқ гирифт. Ая чӣ? Файзали. На буз охир шид. Автомобила мондага. من ماشین از آب کشیده میگم. من باش من میکنم. Biz охир шид, biz охир. Автомобил мондагай. Ramazan! Ey Ramazan! Инами давлаёр чавондоз, инами ҳалол кард. Dubaygaman. Katta yo'lda olib tashladi. Bo'lmadimi? Bular zo'r g'ayrat qilib hech kim yordam bermadi, ha? Ah, zo'r просто yordam nakadam baratara gardon. Садулло. Бля, ина нигоҳ чанд. Маҳмадулло ҳавоя. Гардан! Гардане! Мето, куина дидестам. Altı. Ne? Doma. Hayko bratishka, hayko! Hayko! Kaşı. Ra. Narre, hayko! Hayko, meşo, hayko. Давай гандам помогачка. Давай гандам. Касе буд мардаки кат ёрдам кард. Эй, давай чи? Эй, не. Эй, нами ёрдам кард. Анаму ёрдам кард. Аста хезонда вай порсем боршид мегирад. Аму лажу магирим, карай ху ашуши. Аму кашака ёрдам кард. Пеш хезонда раҳуйка. Оё сахт мегирад. Э, уҷо чапшид ку ҳаястому. Pastga chiqaradi, nima qilsam berib chiqarsin. Ikkiga qo'yayin, ha. Qo'llarim og'rib qolsin. Zo'r burni ekan, ana ham bor. Чор серка байрақ боло. Шамол. Омад. Ағалтыда. Бара ҷура. Гашта. Qo'ydi Salim bir yechki pul deb aytdi. Ya qo'limni deyapti. Buz. Halol nashib. Ne kanı bana farklı yok arkadaşlar. O yo'q. Ne. Бо чӣ гап шуд? Хиём наёмадӣ? Кастомдор? Кастомдор. Суроб. Аспаш нимиш уҷо иҷо биё бугам ма. O kirməyəcəkdi, quru qamçılab yatır o gəldi. Isra. Поём гуфтагӣ, а? Ки бошаи? Алло. Рама брат, хат бо. Кал? Tayırdın ula aldı mı? Ha? Tayırdın ula aldı. Солими калон мемонад. Шамол як чиз гӯш ки он саки. Қурбоналӣ Акрам ҳамҷа аст аст? Асп чӣ аст ё худ чам аст? Бурбе рост хес. Ма адад дорам, боз я тори сараш да сай кун. Шаш давра пули 100 кило гӯшта. Поён намебара. Тамом. Файзали. Гори, геро, геро. Файзали. А, геро. Hayka! Hayka! من بیچاره دویم بار میاره جوان. گرفتن دوستان شو بود دست نمونه. دیگه کس گرفت، دیگه کس گرفت. براتر این خیلی قبیله گجام از گره بیچاره. اش زور اومد و براتر زور قبیله. نه کامر خفوده. کامر خفوده اینجا. دستم. فایزالی خالق بود. وای بیچاره دو بار فایزالی بود. فایزالی کامرا. دو بار بیچاره. نشه فایزالی. قاطی دو بار آورد نتوان. Я буриҷо овар барата. О, сум кардан, о, гардан. Рома асп намедурам, диги намедурам. Эй, нама сурх. Шкартик сурх. Бе ҳеҷ ама. Э, будрой бача. Асп давай фақат зад. Рустам асп кияи? Аслдина? Ана, гуфт худат шуда, овардам ҷо партов. Ям 10 минут съёмка кунам басай. 10 минут места. 4 минут шид. Маэстро нест, маэстро одамо. Не, на партию, да, Не, ралти. Бач тоира? Наша ома. Эй, сайнаке мардак! Усайка, усайку! Тоир буд, охиран тоир буд. Гуфтесам, ина тоир худаш буд. Ина тоир буд, қашқада. Ай кака, пеш экрана гир. Ай кака, пеш экрана гир. Пеш экрана бигир. Синайо! Эй! Арта Эшон! Молодец! Эшон алдин. Аҳрор буд ё Алдин? Бیا اینجا بیا اینجا بیا. دست بر اینجا بیا. Эшон биё бугӯяд съём кунем то. Наша ку? Инамия. Инамия эшон. Эшон биё инҷа эшон! Эшон даст бар! Эшон даст бардор эшон! Эшон даст бардор! Инам эшон Алдин ҳалол кард. Молодец. دوستی تربیه کنید، فرزنده را به خدمت روان کنید، شکرانه یا نکنید که در هوایی نمازاتان دعا کنید که باید تاجیکستان ما اینجا آرام باشد. سلام دوار عزیز. Dağılıyor, dağılıyor, dağılıyor. Ya Colin, Kaçın, kaçın, kaçın. Abraham'a kaçın. Evet, koluyla bir oldu. لحظه‌های حساسی بازی بود. خوب بازی از یکایی سنگین بای از باراوی قیصر داره خراسان ایشان عالمی شاید دو کرد. ای ایشون زوره. آخرون هو همیگه. یا عسکر. اینم عسکر خرج بالای دوگی بود. شو آخرون شو oldu. Şey eşon oldu. Eşon aldı. Eşon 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 eşon. Ben kanalıma yazıp taşladım ettim eşon aldı oldu dedi. Öküz dedi. Öküz megan ki öküz hoş maydi. Ertaga yana uloq bor ha.